Саломи гарми ҷӯшон, бародарони азиз, ай лави дарёи Хингов. Имрӯзам ҳаминҷа бекор мондем, гуфтем як тов кунем, тамошо кунем чӣ ҳаст, чӣ нест. Баҳорро наздик овардем, наовардем ки не, баҳор камтар ақиб мондагӣ. Ай бародарои азиз, мо ҳам ҳаракат дорем ки бирасем баҳорда, мақсад ки успеть кунем ягон чиза. Як лави дарёи Хингов як чакар бизанем, тамошо кунем, шумо ҳам тамошо кунед, зиқ нашед. Бародаро, дарёи Хингов сатҳи пасти пасташ, ҳаво камтар гарм кунад, ё дарё шудан мегирад, баланд шудан мегирад, ҷое мерасад, ишана ҳамин ҷай як не ки 5-6 метр боло мешавад дар тангия иҷа ки хел. Боз баъзен вақтҳо праздник шава, агар зиёд ҳам мешавад. Ва бародарои азиз, дар давраи СССР нигоҳ не, дар ҳамин деҳаи Лайрун якта ина, якта дута оҳанзадагия дар бетон кардагӣ, инаишам боқимондаи бетонаш ва анаи дигариш бетон кардагӣ мондагия. Инаиҷам бетон дора, нигоҳ не ки труба задагия барои чизе. Ана наиҷам як бетони дигар. Ба фикрам ки ҳамиҷа як пул сохтани буданд, ӯ тарафдам ҳаста, ина рости ҳами бутара бине, уҷоам ҳам хеле ҷоай оҳан дора, бетон рехтагӣ дар таги барфай. Ба фикрам ай болои ҳамин шуха ёки шуха ҳамин хел пул месохтанд иҷа барои санҷидани баландшавии сатҳи дарё, барф ва дигар кору боршу ягон аппарат хоб кардани буданд ки насибшон набудааст, накарданд. Ана ба ғайри и боз ана и шуха дида истоди, ай шуху тараф ҳамин хели сооружениҳо боз якте дигар ҳаст. Дар онҷо ҳам чизе сохтанӣ буданд, агар месохтанд, хуб мешида. Як сол дигар тоқат мекардам СССР, ба фирм месохтанаш. Хайр, хубай, ҳеҷ гап надора. Релси поезда нигаҳ кунӣ. Агар канда мешид, бар вақт канда бурданаш, барое ки ана инша кандагӣ бурдагиам, инаш дар зери 3 метр боша, агар мешавад хел ки бирем ай поюн, ай шаҳр, ай марказо гулмоҳича бигирем, биёем сар битием. Не ки и хелай ки мирғи хунагӣ маззаш чӣ хелай, мирғи фабрика маззаш чӣ хелай, ишам медонем, бародар азиз, чӣ ки дар худи табиат мешавад вай дигарай. Мақсади ман ҳаракат ҳамие ки ай ҳамиҷа гулмоҳиро бигирам, дар ҳавз зиёд бикунам, гулмоҳича бигирам, зиёд бикунам. Агар бинем ки зурмон нарасид, натонистем гирифта, баъд мерем ай поёнтар мехарем гулмоҳиро, меорем, сар медиҳем. Ай ҳаму дурӣ дида будам, ай ҳаму дурӣ, ай ҷамоат, дарвозаи ҷамоати Ваҳдат, бародар, дарвоза ай ҳамуҷа дида будем ки ҳамиҷа пастай, ана ҳамин ҷое ки барф дора, ҳамиҷа пастай. Гуфтем ки ҳамиҷа агар бишава, ба даст, ба трактор, ба чизе аст, як ҳавз кунем ки об ай поён биё будре дар ҳами. Баъд моҳӣ ҷамъ мешавад, дар баҳорӣ мешавад ки моҳии тухмдора бигири, бари дар ҳавз сарти тухм бикунад. И ба ӯ хотире ки мехоҳем ки моҳӣ ҳамиҷа дар ҳамиҷа бишавад. Не ки дидем ки дарёи Хингов пасттарай, корш бисёрай. Агар як трактор ду рӯз кор накунад, намешавад, як экскаватор. Ба ҳамон хотир ира мемонем, боз тайчим кардагем баъзе ҷоҳоро, агар ай дигар ҷо бишава, хай мегирем моҳичара, нашава, ай хати Ваҳдат, ай Ваҳдат овардан якам қиинтара, эҳтимоли талафот зиёдай, талаф ёфтанаш зиёдай эҳтимолаш, барое ки раҳи мо дурай, раҳи мо асфалт нест ва дар мошин дар бушка меориш якам хатарнокай. Ба ҳамин хотир хайр, агар нашава, бозам ҳамин хел мегирем, меорем. Хайр, бародарои азиз, касе агар ягон пешниҳод, ягон имконият, ягон адреси моҳӣ, моҳича дошта боша, марҳамат, ҳой бига, мо ҳам ай ҳамуҷа бирем, бигирем. Диде ки барфай уҷа дар иҷа гили бойчечак наша намо дора, сармошзадагия чум. Ана як чиз дигара гуфтам бугум, бародарои азиз, табиати Ба гуфти русо, ина мочичак, ба гуфти русо, нетронутый табиат меган. Монеа ҳами дарёи Хингоб шудагия, ки ҳами дарахтҳо ҳамҷа истодагиям. Агар намешавад, ки дарахта набри, алов накунӣ, барои ки зимистон моҳ 4-5 моҳа намешавад, ки набри, алов накунӣ. Неки ба ҳар ҳолам, ба ҳамон хотир и ҷангал дар ҷош қарора, ки ҳами дарё дар байне гузаштан оварда қиинтара. Оле солҳои ахирам боз мардум трос доранд, сим доранд, ҳами хеле мекашанд, ҳезм мекунанд, мегзаронанд ҳами хели. Хайр, бозам, бародаро, ҳар каса Худованд тавфиқ дав. Ҳар як коре ки карди, худат бояд худат фаҳмӣ, ки кори ман хато ё ки кори ман хато нест. Мақсад, ки корум хато ё хато нест гуфта, яки дуруста. Тира моҳ, мисол, тира моҳ ба мара ҳезм дар кора, ба мана ман меом, ҳами битара мезанам. Битара гахне, ки иҷаш савза, иҷаш қоқташ, ҳаққи задан ман қоқша дорум, тамом. Тибқи назари қонунҳои исломӣ, давлатӣ, фарқ надорад, ҳар чӣ ки боша, ҳатто тибқи назари инсоният, одамият, ҳақ дорӣ, ки ҳам қоқша бигирӣ. Ушам ба хотири сабз шидани ҳамин қоқиш ба хича хӯрокаай, ба дигар алафҳоро хӯрокаай. Ана ҳақ дорӣ, ки ҳамро бигирӣ ба хотири тоза кардани ҳамин бита. Вақте ки ман омадам, ира айвех мезанам, конечно, само собой. Ба гуфти русо, бародаро, кам қаҳр кард, забони ман рашид. Айбех мебармш, ҳамира дарза мекунам, мебарам, месӯзонаш, мебармш, дига ҳамин тараф то намехӯрам, нигаҳаш намекунам. Вақте ва пешам гузаштам, фуромӯш кардагим, ки ҳамин битарама задагим. Бародаро, ҳамин хел аст. Бачаҳо азиз, шинондани дарахт ин ҳама метавонанд, ҳама ки як дарахта дар як ҷо сих мекунӣ. Дарахта бояд сабз кунӣ, ақаллан 2 сол бояд ту дарахта нигаҳбин кунӣ. 2 сол ки нигаҳбиниш кардӣ, вай, чӣ бигӯм, ба воя расид, реша пайдо кард, решаш дар об рафт, расид, ҷои худша мустаҳкам ки кард, дигар ниёз ба тан надора бисёр. Баръакс, ту ниёз дорӣ ба ҳамон, ки ӯ калон шудааст, шохоша мезанӣ, хиша мезанӣ, бозам ба хита фоидаай. Ба ҳамин хотир и битара ки задам, ман бояд дар ҷои ҳамин бита дар хуна ақаллан гуфтаистам, вале дар ҷое ки ҳеҷ кас намешинад, агар бишинонӣ ҳам мекананаш. Ақаллан дар хунат як битара зада, дар ҷош якчанд дарахт, худат ва худат фикр ки, бугӯ, ки ин гуноҳи мана, гуноҳ ма ҷуброн кардан. Ҳамин дарахта дар назди хонаи худам, дар дуруни боғи худам садақа мекунам. Дар назди хонаи худам, дар дуруни боғи худам, берунам не. Ана ин дигар гап мешавад, ки пешравӣ ва ростӣ, ҳақиқат ҳамин хел. Бародарои азиз, бародаро, ай назди як бутаи дига гузаштем. Нигоҳ кунем, бута чӣ қадр бутаи калондагиай. Ҳамира задагӣ бурдагиан. Ина нигоҳ кунед, ҷои задагишона диёра, ина мебинед, қоқ шудагиан. Гап нест, ина як бутара зад, ай ҷои як бута 100-та бирмад. Ай ҷои ина як навдаи задагӣ, нигоҳ кунед, ҳамин навдаи задагиай, ай ҷои ҳамин навда 10-20-та бирмадагия дар гирдаш. Ира мегӯям, ки гап нест, бисёр хуб, ки ҳамин шуд, фарқ будаст, фарқ бисёр хуб, ки задиш, ай гирдаш навда бирмад. Не ки ин навдара ба қаб кардагӣ нестанд гову моло. Агар не, навдае ки мебирояд, ранги алафай, ӯ ба маззае дар назари гову мол, ки мебинаш, мега, ки шашликай зада истодааст амро. Ана гумшавишам хеле. Вақте ки 2 сол ҳаракат мекунад, ки буброн, навда мекунад, якум сол навдаи калонтар мехӯранд, соли дигар навдаи калонтар, соли сеюм майда, баъд қоқ мешавад, мерава, писа мерава решаш. Ана агар ки ҳамин навдара зади, мола ҳай накунӣ, худаш боз ҷангал мешавад. Дашти сияҳшудагиай, айҷа барфи ҳаст, шамоле ҳаст.